салом, барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз радиои Озодӣ аст ва ман Хиромон Бақозода. Имрӯз 15 феврали соли 2022 таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. дар нишасти хабарии раиси вилояти Хатлон ба журналисти радиои Озодӣ имкон надоданд ки ба Қурбон Ҳакимзода савол диҳад. оғози интиқоли қудрат дар Туркманистон. Писари президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов номзади курсии раёсатҷумҳурӣ аз ҳизби ҳоким шуд. баҳсу низоҳои марзӣ. Сокинони деҳоти Тоҷикистону Қирғизистон мегӯянд баҳсҳои сарҳадӣ намегузоранд ки дар ҳудуди ҳавлиҳои худ корҳои маишии сохтмониро пеш баранд. як ошхона ки якта танӯрхона кунам гӯм намондор. хеле рӯи ҳавлим ҷудо кардам намемонад. мақомот дар Хатлон тамоми талошашонро ба хаҷ доданд то дар нишасти хабарии ахири раиси ин вилоят ҳеҷ саволи доғу нороҳаткунандае ба Қурбон Ҳакимзода дода нашавад. аз ҷумла кормандони маъмурияти вилоят ба хабарнигори радиои Озодӣ нагузоштанд ки саволҳои омода кардаашро ба забон орад. монеа дар кори журналисти радиои Озодӣ дар Хатлон дар ҳолест ки 2 сол инҷониб хабарнигори дигари радиои Озодӣ дар Хатлон аз ҳаққи гирифтани парвонаи кор маҳрум аст. маҳмудҷон раҳматзода аз нишасти шаҳри Бохтар гузориш медиҳад. Қурбон Ҳакимзода раиси вилоят 25 дақиқаи нишастро ба хондани ҳисобот сипарӣ кард. муваффақияту дастовардҳои соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят ва камбудию норасоии ҷойдошта ба таври муфассал мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор дода шуданд. баъди ҳисобот суолу ҷавоб оғоз шуд. раиси вилоят як посухро то 8 дақиқа шарҳу тавзеҳ медод. хабарнигорон ҳам мегуфтанд ки раис вақтро кашол медиҳад. аммо дар ин байн раис гуфт ки аз қабулгоҳи президент тамос омадааст. ба муовинонаш дастур дод то омаданаш ба суолҳо посух диҳанд. зарурӣ қудрат шумо қати муовини аввал иттилоъ дода бестем ман аз қабулгоҳи ҷаноб води занг истодам. мардум аз шумо ба саволи додашуда ҷавоб додам. раиси вилоят баъд аз 10 дақиқа баргашт ва нишастро идома дод. дар ин нишаст дар баробари 10 нашраи маҳаллӣ хабарнигори радиои Озодӣ ҳам ширкат дошт. котиби матбуотии раиси вилоят дар гӯши хабарнигор гуфт ки раиси вилоят мухлиси ту ҳаст ва суоли мушкилзо дода нашавад. ҳарчанд хабарнигор 3 маротиба талош кард, аммо котиби матбуотӣ навбати суолдиҳиро ба дигар кас медод. соат ба вақти маҳаллӣ 11:25 дақиқа буд. котиби матбуотӣ ба мобайни посухҳои раиси вилоят ворид мешуду мегуфт ки вақт тамом шудааст. кадоме ҷарима кадоме вай бошад чораҳои эзолӣ андоша ба нафарони алоҳида то ҳатто чӣ мегӯям ба ҳабс гирифта шудааст. ин дар ҳақиқат моро бисёр ба ташвиш меорад. ин бисёр масъалаи доғи рӯз аст. ин масъалаи замина ки марҳамат. дар ин нишаст ки рӯзи 14 феврал баргузор шуд, танҳо 12 хабарнигор тавонист суол диҳад. раиси вилоят ба суолҳои 6 хабарнигори ду минтақа посух дод. ба 6 суоли дигар муовинонаш. бо ҳамин зердастони раиси вилоят тавонистанд ӯро аз суолҳои хабарнигори Озодӣ эмин доранд. ин бори аввал нест ки зердастони Қурбон Ҳакимзода талош мекунанд ки хабарнигори Озодӣ ба ӯ саол надиҳад ва муваффақ мешаванд. аз ҷамъи онҳо агар раис қабул дорад як мусоҳибаи ихтисосӣ анҷом додан мумкин аст. дархостҳои чунин мусоҳиба низ ҳамеша беҷавоб мондаанд. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, Бохтар. писари Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, президенти Туркманистон, номзади интихоботи президентии 12 март шуд. сардор Бердимуҳаммадовро рӯзи 14 феврал дар анҷумани ҳизби ҳокими демократии Туркманистон пешбарӣ карданд. пеш аз ин Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадови 64-сола ишора кард ки аз мақомаш меравад ва роҳро барои ҷавонон боз мекунад. пеш аз ин барнома аз раиси бахши туркмании радиои Озодӣ Фаррух Юсуфӣ пурсидам ки чаро ин тасмим ҳоло гирифта шуд? Ну, во-первых, надо сказать, что транзит власти в Туркменистане происходит уже давно. Аввалан бояд гуфт ки гузариши қудрат дар Туркманистон солҳост идома дорад ва аз замоне ки раиси ҷумҳур Бердимуҳаммадов писараш Сардорро муовини нахуст вазир ва дар дигар мақомҳои калидии ҳукумати Туркманистон таъин кард,
آنچه که در هفته گذشته و چند روز اخیر صورت گرفت این مرحله آخرین گزارش قدرت است. برای چی حالا صورت گرفت؟ ظاهراً برای آنکه حادثه‌های قزاقستان رئیس جمهوری ترکمنستان را نگران کرد که اگر سری وقت برای سپردن حکومت به یگان نفر بسیار نزدیکش قدم نبردارد ممکن است آنچه که او می‌خواهد صورت نگیرد. و غیر از این آنها شتاب دارند انتخابات زودتر برگزار شود. می‌دانید که تا انتخابات کمتر از 4 هفته دیگر باقی مانده است، هرچند چند روز پیش آن را اعلام کردند. سبب این ظاهراً آن است که حالا تمام توجه جامعه بین المللی به سمت اوکراین روانه است و آنها می‌خواهند آرامانه کارشان را انجام دهند. Вокруг Украины, и они под шумок хотят это быстро провести. تحلیلگران میگویند با شناخت از شرایط سیاسی ترکمنستان شبهه نیست که سردار پرزیدنت می شود. و سوال دیگر هم از فاروق یوسفی این بود که آیا آمدن بردی محمدوف خردی در ترکمنستان و برای مردمش چیزی را تغییر می دهد؟ Да, выборы, несомненно, скорее всего, закончатся его победой. معلوم است که در انتخابات سردار بردی محمدوف پیروز می شود و برای دانستن این متخصص بودن هم شرط نیست. اگر این سوال را از یک پیرزن در بازار بپرسید این پاسخ را به شما خواهد داد. ترکمنستان از او چه انتظار داشته می تواند؟ به فکر من هیچ گونه تغییرات مثبت در زندگی ترکمنها به وجود نمی آید. خودی سردار بردی محمدوف دیروز در انجمن حزب دموکراتی ترکمنستان که نامزدیش را به مقام رئیس جمهور پیشنهاد کرد وعده داد سیاست‌های را ادامه می‌دهد که پدرش در 15 سال گذشته پیش می‌برد. بردی محمدوف خردی همراه با قدرت از پدرش کشور با اقتصاد ویران، کشور بینوایی را میراث می‌گیرد که در آن سطح زندگی مردم به حد پایین رفته. خودی ترکمن‌ها می‌گویند در کشور گرسنگی است. این وضع را چگونه می‌توان اصلاح کرد؟ من باور ندارم که سردار بردی محمدوف راه حل این مسئله را می‌داند. Ситуацию исправить, я не уверен, что Сердар Бердымухамедов знает рецепт выхода из этой ситуации. فاروق یوسفی رئیس بخش ترکمنی رادیوی آزادی درباره پیشبری پسری بردی محمدوف به انتخابات پرزیدنتی این کشور بود. مقامات برق تاجیک گفتند شرکت انرژی برشنا در کشور افغانستان بخشی از حجم عمومی قرضش را در نزد تاجیکستان پرداخت کرده است. این خبر در حال نشر می شود که تاجیکستان اعتراف حکومت طالبان را که از اوگوست پارسال نظارت کشور افغانستان را به دست آورده است رد می کند. گزارش مولا رجب یوسفی و برات یوسفی. тоҷикистон дар соли 2021 ба афғонистон 1,5 миллиард киловаттсоат барқро бо қимати 467 сенти амрикоӣ мефурӯшад. маҳмадумар асозода раиси барқи тоҷик дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш дар душанбе гуфт ин тавофуқи ширкати барқи тоҷик бо ширкати бришнои афғонистон моҳи декабри соли гузашта дар шаҳри тошканди узбекистон ба даст омадааст. бисёриҳо мақомотро он вақт танқид карданд ки сокинони кишвар бо барқ пурра таъмин нестанд аммо барқро ба хориҷа мефурӯшанд. раиси тозатаини барқи тоҷик дар посух гуфт در دوره تیرماه زمستان که نارسایی برق احساس کرده می شود و جمهوری ازبکستان برق صادرات کرده نمی شود عموما و عموما موافق قرارداد با جمهوری ازبکستان در ماه می تا ماه سپتامبر انرژی برق صادرات کرده می شود و جمهوری افغانستان باشد در طول سال عملی کرده می شود صادرات کرده می شود نیروی برق اما در ماه می تا سپتامبر همچنین در حجم زیاد تا 400 مگاوات و این چنین در دوره تیرماه زمستان که چگونه که من عین زمان این شب و روز مقدار برق صادرات شدن با جمهوری افغانستان تا 40 مگاوات تشکیل می‌دهد که این هم باشد برای نگهداری آن نظامی آن خطای انتقال برق. маҳмадумар асозода раиси ширкати барқи тоҷик гуфт қарзи умумии ширкати брежно аз ширкати барқи тоҷик 33 миллион доллар аст ва гуфтаи асозода ширкати брежно моҳи январ 2 ва моҳи феврал 4 миллион қарзашро баргардондааст. ҳамзамон масъулони ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ гуфтанд сокинон ва корхонаҳои дохилӣ аз ширкати барқи тоҷик 3 миллиарду 316 миллион сомонӣ қарздор ҳастанд. аз аҳолӣ 1 миллиарду 384 миллион сомон. дар ин ҷо акнун қарзе ки аз пеш омада истодааст яъне ки алюмини тоҷик ширкати алюмини тоҷик 459,4 миллион сомон. ин дар ҳолест ки қарзи ширкати барқи тоҷик аз нерӯгоҳи барқи обии сангтуда 1 дар як соли 2021 тақрибан 500 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст.
дар умум ҳоло қарзи ширкат дар назди нерӯгои барқи обӣ ба беш аз 2 миллиард сомонӣ расидааст. нерӯгои барқи обии Сангтуда-1 корхонаи муштараки Тоҷикистону Русия аст. қудрати нерӯгоҳ 670 мегаватт дар як солро ташкил медиҳад. яке аз харидорони аслии барқи тавлидкардаи нерӯгои Сангтуда-1 ширкати барқи тоҷик аст, ки дар навбати худ онро ба иdoраву корхона ва сокинони кишвар интиқол медиҳад ва ҳамчунин ба кишварҳои ҳамсоя содир мекунад. раиси кабинаи вазирони қирғизистон Оқилбек Ҷапаров гуфт, ки Тоҷикистону Қирғизистон бидуни мудохилаи ҷониби сеюм масоили марзиро ҳаллу фасл хоҳанд кард. чанде пеш муовини вазири корҳои хориҷии Русия Андрей Руденко гуфт, ки Русия омодааст бо Бишкеку Душанбе таҷрибаашро дар заминаи ҳалли масоили марзӣ дар миён гузорад. Тоҷикистон ба ин даъват вокунише накардааст. баҳсҳои ҳалношудаи марзӣ миёни ду кишвар боиси он шудааст, ки сокинон дар ҳалли мушкилоти маишии содда ҳам азият мешаванд. Фарзон Муҳаммадӣ мавзӯъро идома медиҳад. муродҷон ҷурабойзода беш аз 20 сол боз дар маҳаллаи марзии ҳалимбобои ҷамоати Овчи Қалача зиндагӣ мекунад, вале то ба ҳол натавонистанд дар атрофи ҳавлияш девор бино кунад. дар камтарин танишҳои марзӣ вай ҳамроҳи оилааш дар минтақаи хавфнок зиндагӣ мекунад ва аз хатар ба ҳаёти фарзандону оилааш нигарон аст. онҳо баъди муноқишаҳои мусаллаҳона чанд моҳист шабро дар хонаи иҷораи минтақаи дигари деҳа рӯз мекунанд ва рӯзона ба ҳавлияшон меоянд. баъди ҷанг эчи на вай мекунад, девор кардан мемонад, на ошхона. вақти ҳамин ҷанг қисса сал вай буд, вай илоҷам набуд. ҳозир акун илоҷам ҳай, акун як ошхона ки якта танӯрхона кунам гум намондод. мо унҷа вай моҳо муроҷиат ҳам карда будам. ҳам семин шавол арматура хидмат валои қали 15000 сомонҳо мебонад дарӣ. унҷа ҳами сохтмона сар кунад, якбора сарҳадони Қирғизистон беҷод, сарҳадони Тоҷикистон беҷод. чунки ки шумо медонед дар сарҳади Тоҷикистон Қирғизистон сохтмон кардан маъ барои ҳамин боздошта мешавад. вале дар ин маҳалла ин мушкил хоси ҳавлии муродҷон нест. муҳаммадалӣ Абдуалиев низ дар 14 сотиқ замин ҳамроҳи бародараш зиндагӣ мекунад ва солҳост ки бо ҳамсояҳои қирғизашон барои доду ситади замин даст ба гиребон мешаванд. вай мехост дар ин ҳавлӣ барои оилаи худаш бинои алоҳида созад, вале солҳост ки наметавонад. 2016 даян ман зиндагонӣ мекардам. омада боли хона парчамашон зада истода, инҷа замини қирғиз ҳаққотон нест гуфта ахона берун баровардан. вале ҳамунҷа мақомото омадан дастгирӣ карданд, парчамаша гирондан, ҳисоби ҳамин ҷанҷолу ғалаба ҳамсаро парохта бурафтанд. дута духтари ноболиғ ҳамҷа зиндагонӣ мекунем. танҳо дар маҳаллаи ҳалимбобо ҳудуди 300 оилаи тоҷик паҳлӯ ба паҳлӯ бо хонаводаҳои қирғизтаборон зиндагӣ мекунанд. аксари ин оилаҳо асосан аз солҳои 70-уми қарни гузашта дар ин ҷо муқимӣ шуданд. вале баҳсҳо бар сари замин баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ рӯ задаанд ва ҳамакнун 30 сол боз наметавонанд ба мувофиқа бирасанд. пештар мо мегузаштем ва ҳо меомад ҳамин хел буд. ҳамин мобайни ҳозир як 2-3 сол боз ҳамин вай шудагӣ. мобайни муҳове ҳамин хел талоштар шуди якун. танҳо дар 3 моҳи ахир чанде аз сокинони ҷамоати Овчи Қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 дафъа ба тариқи расонаҳо аз ҳузури низомиёни Қирғизистон дар атрофи хонаҳояшон ибрози нигаронӣ карданд. онҳо бо фиристодани аксу навор гуфта буданд, ки борҳо бо таҳдиду фишор рӯбарӯ мешаванд, вале ҷон дар каф истодагарӣ мекунанд. сабабаш якумаш ҳамин ки ман ҳамин ҷо ба таваллуд шудам. чӣ хел акун сокинони дигар давлат омада ҳавли ман ба хоҷаин мешавад. моҳо ҷои бурафтанам надорем. аз 970 километр сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ниме аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст ва номуайянӣ ҳар чанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. дар охири моҳи январи имсол дар марзи миёни Исфараи Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон даргирии хунин сар зад ва аз ду ҷониб даҳҳо нафар захмӣ ва аз тарафи Тоҷикистон 2 тан кушта шуданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ва ин буд нашри имрӯзаи барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз Радиои Озодӣ. хабарҳои бештар аз инро дар сомонаи озодӣ.орг ва шабакаҳои иҷтимоии мо дар Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.